салом, мо имрӯз қарор дорем дар ноҳияи Ёбон дар майдони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хоаксин ғайюр семент. ҳамасола дар ин корхона давоми 10 соли инҷониб беш аз 1 миллион сементи навъи 400 ва 500 истеҳсол карда мешавад ки он ҳам ба бозори дохилӣ ва ҳам хориҷи кишвар содирот карда мешавад. мо имрӯз дар ҷамъияти Хоаксин ғайюр семент ҳамчунин ба он диққати худро равона месозем ва мебинем ки дар ин ҷо барои олуда накардани вазъи ҳаво бо моддаҳои зараровар то кадом андоза диққат дода мешавад ва кадом корҳо дар ин самт анҷом дода шудаанд. маҷмӯи истеҳсоли ширкат дар масоҳати 12 гектар ҷойгир аст. ноҳияи Ёбон барои ҷойгиршавии корхона тасодуфӣ нест. ашёи хом ба монанди оҳаксанг, сафедхок, гилхок, гаҷсанг аз кӯнҳои маҳаллӣ гирифта мешаванд. ҳама маҳсулотое ки барои тайёр кардани семент истифода бурда мешавад аз конҳои гирду атрофи корхона маҳаллӣ буда қисман дар дохили он маҳсулот ки агарка ва хокистари ангиш истифода бурда мешавад ки ба таври шартномавӣ ба мо дастрас мегардад. ҷараёни истеҳсолот аз хурд кардани оҳаксанг оғоз мегардад. сипас он ба амборҳои ашёи хом мерезад ва бо маводҳои дигар омехта мешавад. баъдан мавод ба осёб ва сипас ба танӯраи махсус рехта мешавад. пас аз ин марҳила сементи қариб омода шуда аз газҳо тоза ва ба марҳилаи боркунӣ равона карда мешавад. ин ҳама дастгоҳҳо дар як маҷмӯа ҷойгиранд ки ҷараёни истеҳсолиро қулаю самаранок мекунанд. ин ҷо ҳамон қитъаи корхона мебошад ки маҳсулоти тайёр ба халтаҳо бор карда мешавад. сипас онро ҳам харидорони Тоҷикистон ва ҳам харидорони кишварҳои хориҷӣ ба монанди Афғонистону Узбекистон бо худ мебаранд. Хоаксин ғайюр семент корхонаи муштарак буда, он бо маблағгузории ширкати ватании ғайюр гурӯҳ ва корпоратсияи Хоаксин сементи чин бунёд ёфтааст ва моҳи августи имсол расо 10-солагиашро қайд мекунад. ин ҷо садҳо коргар фаъолият мекунанд ки 80% онҳо шаҳрвандони маҳаллӣ ва танҳо 20% аз кишвари ҳамсояанд. дар ҷамъияти мо зиёда аз 360 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза дар 3 баст кор ва фаъолият мекунанд. месазад алоҳида дар бораи таъсир ба ҳавои атроф ва муҳити зист гуфт. ин ҷо 59 адад дастгоҳҳои муосири тозакунанда васл гардиданд. онҳо аз якчанд намуд таҷҳизоту филтрҳо иборатанд ки дар ҳар як марҳилаи истеҳсолӣ насб шудаанд. таҷҳизотҳое ки дар корхона насб карда шуданд ба талаботҳои стандарти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ҷавобгӯ буда имкон медиҳад ки нишондиҳандаҳои зарар ба муҳити зистро то ба сифр оварда расонад. дар истеҳсолоти мо танҳо ашёи хом ва маҳсулотҳои пурра табиӣ истифода бурда мешавад. илова бар ин дар ҳудуди атрофи корхона дарахтон шинонида шуда қитъаҳои хурди кабуди зоркунӣ пешбинӣ шудааст. нақлиёти махсус бошад 5 маротиба дар як рӯз атрофро обпошӣ мекунад. Хоаксин ғайюр семент дар як сол 1 миллиону 200 ҳазор тонна семент истеҳсол мекунад. тамғаҳои М400 ва М500 ширкати мазкур яке аз устувортарин тамғаҳои семент шуморида шуда, онҳоро дар сохтмони иншооти пойдору дарозумр истифода мебаранд. дар ин корхона яке аз аввалинҳо дар Осиёи Марказӣ технологияҳои сементбарорӣ насли нави 4-ро насб карданд. дар ҷумҳурии 13 корхонаи сементбарорӣ фаъолият мекунанд ки ҳамасола қариб 5 миллион тонна маҳсулот истеҳсол мекунанд.
90% ин истеҳсолот ба саҳми 3 корхонаи бузург меафтад, ки дутои он Хоаксин ғайюрсемент ва Хоаксин ғайюрсӯхтсемент мебошанд.